салому дуруди бепоён ба кулли мухлисон ва ҳаводорони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. дастаи Ал-Аҳлӣ ба Винисиус Жуниор пешниҳоди рекордӣ омода кард. шартнома то 1 миллиард евро. бошгоҳи арабистонии Ал-Аҳлӣ нияти ҷиддии худро барои ҷалби ситораи Реал Мадрид Винисиус Жуниор ошкор кардааст. ба иттилои рӯзноманигори маъруф Бен Джейкобс, саудиҳо омодаанд ба вингери бразилӣ шартномаи таърихӣ бо арзиши то 1 миллиард евро пешниҳод кунанд. ин иқдом Винисиусро метавонад ба яке аз гаронтарин бозингарони таърихи футбол табдил диҳад. тибқи манбаъ, Винисиус ҳадафи асосии трансферии Ал-Аҳлӣ дар авзанаи тобистонаи соли ҷорӣ маҳсуб мешавад. гуфта мешавад, ки раҳбарияти бошгоҳ ва намояндагони сармоягузорони саудӣ ӯро на танҳо ҳамчун бозингар, балки ҳамчун чеҳраи рамзии Лигаи Саудӣ мебинанд, касе ки метавонад нуфузи байналмилалии чемпионатро ба сатҳи нав бардорад. нуқтаи ҷолиб ин аст, ки атрофиёни Винисиус Жуниор аллакай беш аз 1 сол боз дар тамос бо шайхҳои саудӣ қарор доранд. яъне ин пешниҳод як идеяи ногаҳонӣ нест, балки натиҷаи музокироти тӯлонӣ ва тарҳи стратегӣ мебошад. саудиҳо мехоҳанд маҳз бо чунин трансфери бузург қудрат ва ҷиддияти худро дар бозори ҷаҳонии футбол исбот кунанд. бо вуҷуди ин, худи Винисиус дирӯз расман изҳор доштааст, ки нияти тарки Реал Мадридро надорад ва мехоҳад солҳои зиёд дар Сантьяго Бернабеу бимонад. ӯ таъкид кард, ки худро як қисми таърихи бошгоҳ мешуморад ва орзу дорад бо Реал боз ҳам унвонҳои бештар ба даст оварад. бо ин ҳама корчиносон мегӯянд, ки пешниҳоди молиявии то ин ҳад бузург метавонад вазъро тағйир диҳад, на танҳо барои бозингар, балки барои худи Реал Мадрид низ. агар Ал-Аҳлӣ расман бо пешниҳоди рекордӣ вориди музокирот шавад, раҳбарияти дастаи шоҳигарӣ маҷбур хоҳад шуд масъалаи фурӯши гаронтарин бозингари худро ҷиддан баррасӣ кунад. ҳамин тавр, сарнавишти Винисиус Жуниор метавонад ба яке аз мавзӯъҳои асосии тобистони футболи ҷаҳон табдил ёбад. бархурди вафодорӣ ба Реал аз як тараф ва васвасаи шартномаи таърихӣ аз ҷониби Саудия аз тарафи дигар. фикр мекунам мухлисони Реал низ ба рафтани Винисиус дар як кунҷаки дил розӣ ҳастанд. Каземиро аз Манчестер Юнайтед меравад. бразилӣ шартномаро тамдид намекунад. нимиятгари маъруфи бразилӣ Каземиро расман эълон кард, ки пас аз анҷоми мавсими ҷорӣ Манчестер Юнайтедро тарк мекунад. ба гуфтаи худи бозигар, ӯ қарор додааст шартномаи амалкунандаро тамдид накунад ва бо поёни мавсим роҳи ҷудогона пеш гирад. Каземиро соли 2022 аз Реал Мадрид ба Манчестер Юнайтед пайваста буд ва дар мавсими аввалаш ба яке аз бозингарони калидии даста табдил ёфт. таҷриба, раҳбарӣ дар майдон ва таъсири ӯ дар хатти нимҳимоят ба Юнайтед имкон дод, ки пас аз солҳои номуваффақият ба суботи муайян расад ва ба мусобиқаҳои аврупоӣ баргардад. дар ҳамин ҳол, аллакай овозаҳо дар бораи идомаи карьераи ӯ дар Арабистони Саудӣ ё бозгашт ба Бразилия паҳн шудаанд. як қатор клубҳои саудӣ омодаанд таҷриба ва нуфузи Каземироро ба лигаи худ ҷалб кунанд ва шартномаҳои ҷолиби молиявӣ пешниҳод намоянд. ҳамин тавр, бо рафтани Каземиро як давраи муҳим дар таърихи нави Манчестер Юнайтед ба поён мерасад. бозингаре, ки бо характери ҷангӣ ва таҷрибаи қаҳрамонияш дар Лигаи Чемпионҳо ба Олд Траффорд омад, акнун саҳнаи навро меҷӯяд, саҳнае, ки метавонад охирин саҳифаи карьераи бузурги ӯро муайян кунад. филми Формула 1 бо иштироки Бред Питт дар 4 номинатсияи Оскар муддаӣ шуд. филми бузурги варзишии синамоии Формула 1 бо иштироки Бред Питт ба марҳилаи муҳимтарини эътирофи ҷаҳонӣ расид. ин филм ба таври расмӣ дар 4 номинатсияи ҷоизаи Оскар номзад дониста шуда ва яке аз лоиҳаҳои серовозаи сол дар Ҳолливуд табдил ёфтааст. филм дар бахшҳои зерин барои дарёфти ҷоиза мубориза мебарад. беҳтарин филми сол, беҳтарин садо, беҳтарин танзим ва беҳтарин эффектҳои визуалӣ. ин номинатсияҳо нишон медиҳанд, ки филм ҳам аз лиҳози ҳунарӣ ва ҳам аз ҷиҳати техникӣ дар сатҳи баланд арзёбӣ шудааст. Бред Питт дар нақши ронандаи собиқадоре ҳунарнамоӣ мекунад, ки пас аз солҳо ба Формула 1 бармегардад ва маҷбур мешавад бо насли ҷавон барои ҷой, обрӯ ва пирӯзӣ мубориза барад. бо назардошти шумораи номинатсияҳо ва арзёбиҳои мусбати мунаққидон, бисёре аз таҳлилгарон бар ин назаранд, ки филм шансҳои ҷиддӣ дорад ҳадди ақал дар яке аз бахшҳо пирӯз шавад, ҳарчанд рақобат дар имсол хеле шадид арзёбӣ мегардад. ҳамин тавр, филми Формула 1 бо иштироки Бред Питт ҳоло на ғолиб, балки яке аз муддаиёни асосии Оскар аст. филме, ки суръат, технология ва драмаро дар як саҳна муттаҳид карда, диққати тамоми ҷаҳонро ба худ ҷалб намудааст. бузургии варзиш ҳамин аст, ки дар ниҳоят ба як ҳунарманди ташнаи Оскар тӯҳфаи ногаҳонӣ мекунад.
педри як моҳ аз майдон дур мемонад. Нимиватгари барселона педри бинобар ҷароҳати мушаки рони пои рост маҷбур шуд тақрибан як моҳ аз бозӣ канор равад. Бозингари испанӣ ин осебро дар ҷараёни бозӣ муқобили Славия бардошт. педри дар ҷараёни вохӯрӣ дард эҳсос карда натавонист бозиро идома диҳад ва бо ашк майдонро тарк кард ки ин ҳолат нигаронии ҷиддии мухлисон ва ситоди мураббиёнро ба вуҷуд овард. ташхиси тиббӣ тасдиқ кард ки ҷароҳат ҷиддӣ буда барои барқароршавии муддати муайян лозим аст. ин осеб зарбаи дигаре барои барселона маҳсуб мешавад, зеро педри яке аз бозингарони калидии хатти нимҳимоят ба ҳисоб меравад ва эҳтимол чанд бозии муҳимро аз даст диҳад. президенти мамлакати Сенегал қаҳрамонҳои Африқоро бо замин ва мукофоти бузург қадрдонӣ кард. пас аз пирӯзии таърихӣ дар ҷоми миллатҳои Африқо, қаҳрамонҳои мунтахаби Сенегал қадрдонии бесобиқа гирифтанд. президенти кишвар ба ҳар як бозингари дастаи миллӣ қитъаи замин бо масоҳати 1500 метри мураббаъ дар соҳили Дакар ва ҳамчунин мукофоти молиявӣ бо маблағи 115 000 евро тақдим намуд. ин иқдом на танҳо ҳамчун подош барои натиҷаи варзишӣ, балки ҳамчун нишонаи эҳтиром ва эътирофи хизмати миллӣ арзёбӣ мешавад. қитъаҳои замин дар яке аз минтақаҳои арзишманди пойтахт ҷойгир буда ба бозингарон имконият медиҳанд ки ояндаи шахсӣ ва оилавии худро таъмин намоянд. дар маросими расмии қадрдонӣ президент зимни суханронӣ таъкид кард: шумо ғолиб омадед бо ҷиддият, бо эҳтиром ва бо масъулият. шумо ҳеҷ гоҳ фаромӯш накардед ки намояндаи кӣ ҳастед ва парчами кадом миллатро ҳимоя мекунед. ба гуфтаи ӯ, пирӯзии мунтахаб на танҳо дастоварди варзишӣ, балки манбаи ифтихори миллӣ ва ваҳдати мардум гардид. қобили зикр аст ки танҳо бозингарон не, балки намояндагони федератсияи футболи Сенегал ва ҳамчунин кормандони вазорати варзиши кишвар низ аз ин қадрдонӣ бенасиб намонданд. онҳо низ қитъаҳои замин ва мукофотҳои пулӣ дарёфт карданд. ҳамчунин эътирофи саҳмашон дар омодасозӣ ва муваффақияти даста. ҳамин тавр қаҳрамонии Сенегал дар ҷоми Африқо бо медал ва ҷом анҷом наёфт. он ба тақдири воқеӣ ва устувори қаҳрамонҳо табдил ёфт ки кишвар онҳоро ҳамчун рамзи ифтихор қадр кард. Роналду голи 960-уми карьераашро ба самар расонид ва бо Ал-Наср пирӯзӣ овард. ситораи футболи ҷавон Криштиану Роналду боз як саҳифаи таърихиро дар карьераи афсонавии худ боз кард. ҳамлагари португалӣ дар бозии муқобили Дамак гол зад ва ҳамин тавр ин голи ғалабаовар шуд ки ба дастааш 3 имтиёз овард. ин гол барои Роналду 960-умин туп дар тамоми карьерааш ба ҳисоб меравад. рақаме ки бори дигар мақоми ӯро ҳамчун яке аз бузургтарин голзанҳои таърихи футбол тасдиқ мекунад. бо ин натиҷа португалӣ ба сабти нави шахсӣ боз ҳам наздиктар шуд. ғайр аз ин, Криштиану дар мавсими ҷорӣ дар чемпионат 16 гол дар 16 бозӣ ба самар расонидааст ва дар ҳоли ҳозир пешсафи ҷадвали голзанҳо мебошад. самаранокии баланд, омодагии ҷисмонӣ ва нақши ҳалкунандаи ӯ нишон медиҳад ки Роналдо ҳатто дар ин сину сол ҳам рақибонро таҳти фишор нигоҳ медорад. коршиносон таъкид мекунанд ки маҳз таҷриба ва хислати раҳбарии Роналду ба Ал-Наср имкон медиҳад дар бозиҳои душвор натиҷа ба даст орад. ӯ на танҳо гол мезанад, балки дар лаҳзаҳои ҳалкунанда масъулиятро бар дӯш мегирад. ҳамин тавр, Криштиану Роналду боз исбот кард ки сину сол барои қаҳрамон монеа нест, вақте ҳавас, интизом ва ҳадаф боқӣ мемонад. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.